ба ин толори қасри ҷавонон хайравақтан мегӯям. Ман Рустам Раҳматулло, намояндаи Самоҳ дар шаҳри Хуҷанд мебошам. аз тренингҳои ин мактаб зиёда аз ҳазорҳо нафар гузаштанд ва тиҷорати худро рушд доданд. ҳозирони гиромӣ, бо кафкӯбиҳои шумо ман устод Давлатов Саидмурод Раҷабовро ба саҳна даъват мекунам. Нуздакас. Рӯзи дуюм тренинг 100 сомонӣ буд. Платный тренингаш 6 кас омаданд. خیلی خوب. هیچ خاطرم نمیبرد که سال 2008 یکم بار آمده بودم، خوجند با برآمد کرده بودم، همین مرکز جوانان با برآمد کرده بودم. ودن ترینینگ من بلیتش 10 سومانی بود. 12 کس 19 تا آدم آمدگی بود. همین زلی کلام بود 19 کس دیگه یک ریال پر نداشت. 19 کس. روز دوم ترینینگ 100 سومانی بود. платный тренингаш 6 кас омаданд. ҳамин мо сар кардем. мана нигоҳ кунед, акун шукронаи худованд. ина рӯз то рӯз акун ҷо намешад ки одамҳо шунанд. чиба ки ҳамон вақт мардуми мо китоб намехонд. ҳамон вақт мардуми мо фикронаш дига буд. ақидаи мардуми мо дар дига чизҳо буд. акун аста-аста ин чи пайдо шуда истодааст. ин хеле хуб. ин хеле хуб ки мардуми мо ин чи фаҳмиш омада истодааст. ҳамон муддат як вақте буд ки ҳама паси зиндагӣ, ғурбати зиндагӣ болои сари одам буд. барои ҳам бисёриҳо фикри пешравиша кам мекард. ҳозир ҳазорон бор шукр. дидед, мана ин бисёри шумо ҷавоно, ман хеле хурсанд. бовар кунед, ман хеле хурсанд ки бисёри шумо ҷавоно. ин хеле хуб. чиба нигоҳ кунам, вақте ки комеди клаб мана ин ҳаҷвияю вай ба одамо пул дода мерад, гӯш мекунаду ҳамин ним соат ханда кардӣ, тамом ко оха. тақдира дига намешад ко вай. не ки вақте ки илме ки ҳаётата дига мекунад, мебинӣ ки одамо намераду намекунанд, ман ҳайрон мешинам. баъзе вақт ҳамон соцсетиҳо мебинам, фейсбуку ва ягон чизи беақле бошад, як гала мебинед ки вай аст лайку, як гала комментария круто, зуру вай гуфта хурсанд мекунад. ҳамин чи бошад, ягон гурбача бозӣ кардан аст, ё ягон сагбача бозӣ кардан аст, ё ягон кас ягон чизи вай гуфтааст. ягон чизи баақле вай бинедага кам мебинед ки лайку чиз аст. ягон чизи мудре баақле бошад, басаводӣ бошад. ин нишона чия? ин нишонае ки ҳамон общество мислит по такому. то есть фикронаи ҳамон муҳит ҳамин хел аст. уже ҳамона ҳис мекунӣ. барои ҳамон ман хеле миннатдорам ки вақт ёфта омадетон. ин 2 соат суҳбате ки мекунем, ин бояд ки барои ҳар як мани шумо як вай бошад. як вақти беҳтарин, як вақти азизтарин бошад. ман ду-се чиза мехоҳам ки шумо ба ҳамин рӯз гап занам. ман русиям дуруст гап задан наметавонам, тоҷикиям дуруст гап задан наметавонам. не ки ман ба мушоҳида накард ки шахси бузург шавам. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед. вақте ки шумо сухан мекунед, ҳамин вақте ки гап мезанед, ҳамин монеагӣ забон ба нест, монеагӣ дил ба аст. якдигар фаҳмид, дил қатъӣ мешавад, забон қатъӣ не. ман ин чиза дуруст фаҳмидам. миллатҳои бегона ба ҳам дарс дода забони русӣ қатъиё. бовар кунед, америка ба ман рафта дарс медиҳам, ман англисӣ намедонам. ҳамуна ломани переводчико қатъиам гап мезанам, хитои ба ҳам, манам мефаҳманд. ҳозир ман 26 ман Малайзия рафта истодиям, 29 худоха Австралия, 9 январ ба Германия. ҳами ҳамин давлатҳо манам мефаҳманд. фаҳмиданед? мушкили забон ба нест, дили одамо ба аст. Фаҳмида нет? То есть нельзя говорить языком все то, что ты хочешь сказать, если она у тебя в сердце нет.
А когда вы говорите языком сердца, и вам не нужны эти красивые фразы, вы можете донести, достучить кому это нужен, в обязательном порядке. Ма акон одат кардагам руси хати гап занам ба агар шумо иҷозат дед ман руси гап занам бо чизои хубам гуфта метавонам руси беҳтар гуфта метавонам бемало майла ин мазмуне надорад ки ман тоҷикия нағз намебинам ё чи ду рӯз ҳамроҳи ман самолёт ба Бишкек омадам ҳамроҳи ман якта хоҳарам буданд ва якас налоговый комитет кор мекарданд ва гуфтанд ки маълим шумо гражданство куҷо гуфтам ин Тоҷикистон я о шумо Тоҷикистон неиду ман гуфтам 22 сол боз ман Тоҷикистон неям даже уже 23 сол шуд аз соли 96 ва гуфтанд ки охе баъд чӣ хеле гражданство дигар нагирифтед ман гуфтам медонед ман куҷое ки равам қинай бовар кунед ҳамин вақте ки мисол гражданин Америка бошад осонтар як чанд давлатҳои дунё виза намепурсад шумо ба гражданини Россия бошад бо осонтар мисол ман осон мешад дия корхона бам ғамтун наметиҳанд ман компаниям Россия бам ҳаст дигар ҷо Қазоқистон ба ё ман чандин боро буд шароит ки гражданин Америка шавам гражданин Россия шавам ёки гражданин Қазоқистон Канада ман ягон таша дигар кардагим не ман фахр мекунам ки тоҷикам бовар кунам баъзе вақт ман хотирам намеборад ки як вақт Қазоқистон ба соли 2006 17 бор мана проверка кардан поезд қати ҳами Астана то Москва рафтанама 17 бор 17 бор сумкама гуфтам фурор то турсукои майкаҳои наскиҳома гирифта диданд 17 бор ахиро Москва пеш даромадан Москва ки ҳамин кора кард дилам ба расозад гуфтам если тебе надо возьми сделай потому что ты 17-й человек кто это делает боварка ҳамон гуфт неужели вас 17 раз проверили я говорю ну да зачем мне тебя врать я только граница проходил а ты относишься как будто я просто непонятный человек ҳамин поезд ба ҳамон вагон купе буд ман хотирам ҳеҷ намебурад якта ҳамин мана 17 раз проверка кардан ягон кас дигар не барои чи барои ки паспорт мебинад тоҷик пойдёмте со мной как будто это не паспорт это билет к определенной преступности барои ҳамон ман чи бисёр ки азоб боша ки дидагӣ ҳастам ман нағз мебинам миллатама ватанама фаҳмидед вақте ки дур мегардед дар ин ватан баъд ва қадраш ба мерасед ҳозир даронаш ба касе ку намефаҳмед ин действительно намехел вақте ки дарони ҳамин ватан бастед ку фақат муҳит ки танг метобад мисол камбудиҳо бисёр фақат фикри ҳамон камбудӣ хати умр мегузарад фақат фикру хаёл ҳамон хати банд мешавад не вақте ки берун мегардед дигар давлатҳо мебинед ба аста-аста одат мекунед ба мефаҳмед ки действительно ҳазор бор шукри ватан дорем ягон бор равед мани Хитой бечораи уйгурро бинед бечора мани курдо Турция равед дигар ҷо равед ва бечораи вая бинед курдҳо ҳаст миллатҳо ватан надоранд бечораҳо на давлат доранд на ватан доранд ва ё численность аммо зиёданд ҳама қазобе доранд ки мо ҳазор бор шукр кардамо дар кор бовар кунед ин гапи ма ҳазил нест дунё ҳама колония аст ки бисёр мушкилот бисёра барои ҳамон ман ҳамон азобҳое ки аз сарам бисёр гурзондам Москва ба 96 сол медошт паспортама гирифт ҳамто паспорта гирифту дар ронда партов гапи нозада пойдёмте со мной ҳам паспорта гирифт дай паспорт дай документи ҳам паспорта тиам амонсо медаромад амонсо буд ҳамто гирифту паспорта дар ронда партов пойдём за мной 13 рӯз бурда мана спецприём маҳкамка кстати ҳамон филме ки ҳозир наставне гирифта истодам филма вай як кадри ҳавай ҳай вай ба спецприём шиштагиҳои ман ягон тотон спецприём рафтагӣ меягон бо кадоматон рафтаги спецприём а турмам ганда бачо гапа росташ мегӯям а турмам ганда як азобҳои бад дошт ки ҳозир ҳамон Россиям ку Тоҷикистон барин шудай ба ҳузур шудай чунки ҳамон мардуми Россиям уже в конце концов они смирились что нас выгнать не могут больше майна диданам дия любой кафе медаред азиат мебинед любой ресторан медаред метро медаред обязательно азиат ҳаст кӯча баравед обязательно ҳаст унҷо тоҷику узбеку қирғизу ҳама бисёр
уже хамунам тегадах пытались нас уничтожить. Тегадах, реально, просто тупо. Шход, вот знаете, останавливают вас, бьют до смерти, черт побери. Они избивали, сломали руки, ноги, ребро. Это было просто ужас какой-то. Не дай Бог, если вы один на улице в них руках попали бы. Просто не дай Бог. Хаме бада суати шаши бегой, суатой дахи бегой. Электричка ме капидан ме кушнандон. Хаме электричка не дай Бог даст англаш бафтет. Он соло соло ганда буд, я соло навз бе соҳибе буд. Ҳозир худо ба шукр ҳамақа порядка шудагае ки ҳама қадар мегум тонку азияту ҳам як 20% ҳамон Россия ташкил мекунанд уже. Куҷо ба даред ҳастанд, кафе бемедаред, ресторан бемедаред. Любой гостиница, 5-звездочный, даже останавливаются, идут там, не знаю, либо киргиз, либо таджик, там бармен или кем-то работает. Либо там этот, который убирает, как называют их гостиницы? Горничный, да? Работает кто-то. Либо они из Бухара или Самарканд, либо из Худжанды, либо из, там не знаю, откуда-то из Душанбе, либо точно вы встретите. Однозначно вы встретите.